ин зан аз даст доштани писараш дар ҳамлаи маргбор дар русия ҳайратзада шудааст. писари ӯ муҳаммад собир файзов яке аз гумонбарони ҳамла ба маркази мусиқии крокус сити ҳол дар наздикии Москав аст. بچه خیلی بچه نبود نمیتون داره یا چمچقه ازار دادن میترسید ای خیلی باور نداشتم. ҳамла ба крокус сити ҳол шаби 22 март рӯй дода боиси марги беш аз 130 нафар ва маҷрӯҳ шудани ҳудуди 200 тан гардид. модари муҳаммад собир мегӯяд як рӯз қабл аз ин ҳодиса писараш бо ӯ ҳамсӯҳбат шуд. саломатиша гуфт ҳамаш нағзе гуфт намедон короли ҳамаш нағз миша немих бароям кору фаъолияташ. ба нақли хонаводаи ҷавон ӯ дар муҳоҷирати меҳнатӣ дар русия дар сартарошхонае кор мекардааст. ӯ дар шабакаи иҷтимоӣ вконтактаи русӣ саҳифа дорад ва аз рӯи аксу наворҳое ки дар он ҷой додааст зоҳиран як ҷавони шод ва коргари хуб ба назар мерасад. дар аксу наворҳои нашркардаи ӯ дар ин саҳифа саҳнаҳое аз кораш ба муштариҳои рус, маҳалли кор, мошинсаворӣ ва таронаҳои русӣ дида мешаванд. телеграм канали 112 ки ба хадамоти махсуси русия наздик аст гуфтааст файзов назар ба дигар гумонбарон забони русиро хуб медонист. модараш мегӯяд ӯ аз музди маошаш чандон розӣ набуда аз кор баромадааст. ба таъкиди модараш муҳаммад собир ҷавони мазҳабӣ набуда ҳангоми дар деҳа будан бештар дар тӯю маъракаҳои рафиқонаш ширкат мекард. дар робита ба ин қазия яке аз фарзандони ин модар чанд рӯз боз дар бозпурсӣ аст ва аз шавҳараш ки дар русия будааст дараке надоранд. ҳамчун модар хоҳиш мекунам дар қатори тамом модарони дуние ки фарзандашон ба мидоми фиреб афтодаанд ҷавонишона ба назар бигиранд ҳамёра биёрам ба ватан. ай сари нафаҳмонда диҳӣ кунам ки дигар ҷавонода муроҷиат мекунам ки хато ки бачи мара такрор накунад. мисол вай нофаҳмида ҳами кора кард ина бинем ки мо тамоми хештавор ҳақ ҳамсоя ҳамаи рӯи ҳами кори азоб кашидаистем зиқ шидагӣ. ҳамсояҳо аз рафтори ҷавон ситоиш карданд. زیخ شدیم همه چی خیلی فرزند بخیر تا همه همسایه هم خیلی همسایه با اتفاق بودیم نون خبر باوریتون اومد که خیلی کشته اگه باوری نم آمده نه که تلفن برو اومده تلفن چیزا ده خیلی که او هم شیطان گپ شیطان بچه خوب بنام بزنم همه فرزنداش خونه دانو همه اولاد آدم خوب بودن. муҳаммад собири 19 сола гумонбар ба ҳамлаи террористӣ дар русия дар амин маҳалла бузург шудааст ва тақрибан 1.5 сол пеш баъд аз хатми мактаби миёна барои муҳоҷирати меҳнатӣ барои дарёфти кор ба русия рафтааст. муҳаммад собир 4 бародар дошта дар хонавода фарзанди хурдӣ будааст. мақомоти русия ғайр аз ин ҷавон ҳадди ақал 7 зодаи тоҷикистонро барои даст доштан дар ин ҳамла гумонбар донистаанд. токунун дар бораи боздошти 11 кас гузориш расидааст.